ба ёдтон омад иҷа гуфтаистае ки ӯ ҳиҷоба запретит кардан ва худшон ба маска гаштаистиян. ба ёдтон омад суханҳоро ки гуфтаистае. Тра вообще соло дал не ки номи Қуръон, номи китоби муқаддаса дар як номи вирус мондан гузоштан и виши май айда дигар виши намешавад. Ҳамун одаме ҳасте ки падару модари худша қабул намекунад, мега не ин отаи ман несте, ман ҳамсояи мега. Бардорам ада салом алейкум. Имрӯз гап мезанем бисёр мавзӯи ки шумо хоҳиш карден дар бораи ҳамин одам бисёро уже гап задаге. Ман вобшим дигар хе гап мезанам ин бор, шумо мефаҳмед ӯзи ва пешаи ман гап мезанам дар бораи коронавирус. Не маълумот дар бораи он не, дар бораи дезинформатсия ки чӣ хел одамо, яъне ки одаме ки гапша бисёр одамо бовар мекунанд, медонанд, дида дониста дигар одаморо гумроҳ мекунанд, дар ҳолате ки ӯро одамо гӯш мекунанд, гапи ӯро бовар мекунанд. Айб наоборот истифода бурда бояд ки маълумоти дуруста бирасонанд. Ягон дезинформатсия боша ӯ бояд бифаҳмонанд, не ки не ҳамун дезинформатсияро меқапанд, ябора одаморо гумроҳ карда мебаранд. Тра вообще соло дал дар ҳолате ки ҳамин вируси марговари коронавируса ту ба китоби муқаддаси Қуръон баробар кардаси. Бевардоро бестен ӯзи. Сразу комментария нанависен. Ӯзи камтар бестен, аввал то охира гӯш кунен. Ман медонам ки ин маълумот ҳама ҷода пуррай ва ин маълумота бисёр одамо бовар карданд. Ман дар бораи маълумот комментариёшам хондисам ва блогерое ки намедонам чӣ хел блогерай дар ин мавзӯъ дастгирӣ карданд ҳамин гапа ва бо ман дидистам комментариро лайкои ӯро ки паният на ки бисёр одамо бовар кардисанд. Безебиш именно дар анамия. Анако ӯзи хеле эҳсосотӣ нашин ӯзи. Аз ҷиҳати логика фикр кунен, камтар мазгира включат кунен, ба далши гӯш кунен. Яъне ки мега ки маънои калимаи коронавирус и Қуръон аст. Мисол корона, каран, коронавирус. Яъне коронавирус. Қуръона урусо каран меган, коронавирус ҳам яъне ки маънош ба гуфти и блогер ки и ҳаст Қуръон вирус. Қуръон и зло нестай, Қуръон доброай. Мефаҳмӣ? Ами сари туда чормағз хубае ки як мағз дорад. Чормағз хубае сари туда ки мағз дорад. Корона и калимаи русияй. Ба ҷои оне ки маълумоте ки дига одамо фейкви паҳн мекунанд, ба ҷое ки тура даб одамо нишон биде ки бародаро фирефта нашин, гумроҳ нашин. И ҳама хел чизай мисли ки буд, ҳама хел чизое ки мегуфтанд ира ба 10 кас ба 20 кас роӣ накунӣ, агар пага мембирӣ мисли ҳамуво ворӣ. Ҳамин кор истифода бурдан ҳамин корро кардан. Ту бояд одаморо бифаҳмонӣ. Пеш аз оне ки бале ту савод надорӣ, ақл надорӣ. Диди ки ҳаму ҳози ман бародар нишон метам ки ай куҷо ҳамираги ҳамин гапое ки якта ба якта гуфтесай, ая картинкай. Сухан ба суханам хе гуфтагай, ҳамин якта ба якта такрор карда ҳамин гапа. Ту ҳамин калимаро диди, ақлат нагирифт. Логикаи ту кор намекунад. Савод надорӣ дар ин бора бидонӣ. Ягон кас хатия битра нагуфта ки ҳамин информатсияро пешай гуфтан, пешай дар мардум паҳн кардан, як бор информатсияро биков, ту ақл надорӣ, бикови. Ту мегӯӣ ки коронавирус связь ба Қуръон, как переводится корона на арабский? Корона это тадж. Тадж. Ана ки този коронара ни в чём. Ана ки този коронара бо каран якҷоя кардӣ, ҳа? И лафзай ки русҳо корона меган. Мегзарем ина араби қадиде ки чӣ переводта кардан, не тоҷики химо хати мегзарем. Корона ин мешавад тоҷ. Ана ки ту тоҷа ба Қуръон связь ки. Давай ту биги тоҷа анам чӣ хеле ки монди ку, гуфти на корона мегирем, каранаша дар иҷа мемонем, дар номи калимаи Қуръона ту гирифти дар дуруни вирус якҷоя кардӣ. Китоби муқаддаса. Корона яъне ки корона каран гуфти, ҳа? Ана ки корона тоҷ мешавад. Ана ки ту биги тоҷа қати Қуръон ку якҷоя ки. Байни тоҷ ва байни корона чӣ разница? Ҳичи, ҳа? Просто ӯ лафзи русияй, ин лафзи тоҷикӣ. Тоҷ биги қати корона якҷоя ки биги дар Қуръон моша ку. Ту ин ози коронара гирифти, номи Қуръона туғрӣ кардӣ. Коронавируса гирифти, Қуръона дар номаша дар вирус монди. Ку биги на ҳамун коронай ту тоҷ мешавад. Ку биги тоҷат дар коронавирус туғрӣ ки. Вақте ки намедони як чиза, вақте ки ақлат кор намекунад, аз таълим одамро гумроҳ накун. Агар мактаби олиам нахонда бошӣ, дар мактаби миёна мо мехонем ки вирусҳо, бактерияҳо номошон чӣ гуна пайдо мешавад. Номи вируса одамон худшон мондагианд. Мефаҳмӣ? Вируса номша барои чӣ мемонанд ки ай природаи пайдоишаш, ай намуди шакли ҳаму ва коре ки ҳаму мекунад вобаста ба ҳаму
хиди ҳами учониё номи ҳамура мемонанд, баъдан номи ӯ пайдо мешава, ҳамиро хиди ҳами одамо химон мемонем номша. Вирус пайдо мешава, ном надорад. Вирус пайдо як одам мембара, як касал мешава, мебинан таҳқиқот мекунанд, вирус шай баданаш меёванд ва микроскоп ҳамур вирусро мебинанд, изучат мекунанд, да ягон чиз монанда мувофиқи монанди ҳаму да ҳамун ном мемонанд. ту чӣ гирифти як вируси марговара хисти қад як китоби муқаддас якҷоя кардӣ? Буи қодам бовар кардисте. Что обозначает коронавирус? По данным русской Википедии, коронавирусы – семейство, включающее на январь 2020 года 40 видов вирусов, объединенных в двух подсемейства, которые поражают человека – кошек, птиц, собак, крупный рогатый скот, свиней и зайцев. Чикаре ки шунавиден соли 1965 вирус баромадагия. Як оилаи ҳамхелиай. Почему коронавирус так называется? Коронавирусы, впервые открытые в 1960-х годах, получили такое название из-за ворсинок на оболочке вируса, которые по форме напоминают солнечную корону во время затмения. Коронавирусы являются причиной респираторных инфекций как у человека, так и у животных. Ира одамо барои ҳамун ном монданд ки вақте ки вируса мебинанд ҳамун хеле варсинка дора болошта ки нуки ҳамун варсинко ба намуди коронай. Баъд мемонанд коронавирус, ҳамин оилаи и коронавирус як вирус нестай. Коронавируси мегани вирусҳо як семейство, як оилаи ҳамин хеле вирусҳо ҳастанд ки ҳамора ҳамаша коронавирус меган, видошон гуногунай. ҳозир ҳамин як намудиш ки ҳамин одамора киштеста, и яке аз намудои шаҳр, и яке аз ҳамун намудои ҳамуай ва и дар ҳолати мутатсия ҳамин хел тавоноӣ ба худаш пайдо кардагия ки ҳамқадар хатарнок шудагия. Корона ира одамо номаш мондиам барои оне ки дар вақти уже изучат карда тонистанд, дидан ки дар сари ҳамун варсинкош мисли як тоҷай. В чём связь между короном и коронавирусом? Сейчас найдем. Анака нигоҳ кунем бародаро, чӣ нависондагия ки чӣ связа байни Қуръон ва коронавирус. И гапора ихел гуфтан дар кори ҳамин одами ақлдор мефаҳма ки и чие. Просто барои баъзе одамое ки ман баъзе одамоне бисёр одамо дар ҳамин бовар кардагиам, барои ҳамин майне хел шумо дабо подробно карда фаҳмондистам. Нигоҳ кунед. В связи с эпидемический коронавируса 2019, яъне ки номи ҳамин вирус, коронавирус худшо мондагия асос 2019 NCOV ай номи ҳамин вирус. Коронавирус баъдан монда барои осон гуфтанаш, барои осон фаҳмиданаш ва ай дигаро одами оддира фаҳмондан як соат 2019 NCOV намегӯй, ҳамин видша мисол. Некоторые мусульмане начали распространять всякие видумки так неожиданно. То есть ки яке дар кадом вақт, яъне ки вирусо коронавирус ай ким кадом солои пеш ҳастай, не ки именно нав, барое ки уже ҳамин кор дар хайпай. Ҳамин информация дар ин бора ҳама медонад. Нав дар ин бора пайдо шуд ки коронавирус связь дорад бо Қуръон. О связи названия этого вируса с Кораном и так далее, и в Инстаграме и в WhatsApp в частности делаются подобными изображениями, как ниже. Нигоҳ кунед ки дар ин изображение ки поделиться мекунанд дар WhatsApp дар дигар чизо чӣ нависондагиай. Ҳозир ман мехонам ҳамин суханҳоро шумо якта ба якта мефаҳмем ки ӯ ҳамин суханҳоро ай киҷо гуфта. Якта ба якта ҳамин информацияре ки ҳозир насанҷидай ки ҳамин информация киҷо баромадай, халда пешниҳодаш кардесай. Аввал информация ёфти тура бута ташвиш ки. Нигоҳ кунед дар ин информация чӣ мега. Они назвали ислам болезнью и сами заболели. Мега во ислома касал гуфтан, худшон бемор шидан. Они назвали Коран вирусом и получили коронавирус. Они запретили хиджаб, и в итоге вся провинция ходит в масках, респираторах. Поэтому омад иҷа гуфтаисае ки ӯ хиҷоба запретид кардан ва худшон ба маска гаштисиянд. Баёнтон омад суханҳоро ки гуфтисае. Суханҳои наи суханҳое ҳастае ки дар ҳама ҷо паҳн шудагиай, специально ира паҳн кардагиянд барои одаморо заблуждат кардан. Инамиёр дар ҳама ҷо падилиса мекунанд. Нигоҳ намекунанд аввал ира ту одама чизои динира фаҳмондисӣ. Ту як каса намепурсӣ ки оё ҳамин асли воқеӣ дора? Не, ту бояд напурсӣ. Туда муҳим ҳамое ки ҳозир ман ира хеле кунам, хеле названия монам, ҳама тамошо мекунанд. Гапи тира одамо гӯш мекунанд. Од ҳасте одамое ки дар назди ӯ қадр дорӣ ва гапи тира бовар мекунанд. Ту чӣ хеле ӯро дидаву дониста гумроҳ мекунӣ. Мумкин ман хато кунам, ту гуноҳгор набошӣ, барое ки ту худ ақл надорӣ. Вале бародаро, ман намегӯм ки худованд одамеро ки зидди ислом мебирояд ӯро ҳамун хел мемонам. Ман дар видеои пешинам ба ёдтон боша, агар ман гуфта будам ки зулм ва зидди дини ислом баромадан, зидди мусулмон баромадан ой қақинай ғазаби Аллоҳа овардан дар кор нест, яъне ки уммати мусулмона азоб дан дар кор нест, барое ки ягон таи беҷавоб намемонад. Бале, ман амира тарафдорӣ мекунам. Не ки номи Қуръон, номи китоби муқаддаса дар як номи вирус мондан гузоштан и виши май айда дигар виши намешавад ки Қуръон ки китоби Аллоҳ ай
коронавирус як вирусай, албатта ҳама чизое ки дар дунё ҳаста иам офаридагии аллоҳай. Не ки номи ира одамо мондагиам барое ки намудаш ба намуди корона, яъне ки тоҷ кани биги тоҷа ба номи қирон якҷояка тоҷ ина биги якҷояка тоҷ ина қирон биги якҷояка арчаку ту чи хел ҳамихе китоби муқаддаса монди дар экран ва вируса дар бараш номша. Бародаро пеша як касе информатсияра мега тон як чира мега аввал ақл қатъи фикр дар ҳамун бора фикр кунен, ҳамонро як бор анализ кунен аз ақл. Шарт не савод дошта бошӣ, бесаводам ақл як бор кор фармоянам ақлтона. Их одаморо мегӯй ай сари ёда чормағз хубае ки мағз дора. Мегзарем барои чизе ки нем тоозира дар инстаграме ма даам аҷоами саволое ки нем ссылка раим партия нем удама. Что ты говорил там, таджик, не таджик, таджика в зеркале увидишь. Понятно тебе? Помирец, вот так большими буквами, помирец, я помирец. Запомни это навсегда. Ака дабораам ягон гап гу. Гохиш амно як бисли но я Маҳмудуш буд ки буда ё хичона пас мезана. И фикр кард ки у одаме ки ира тоҷигу вукита тоҷика да оина мебини, мисли ки одам агар я сухани бад бугӯ я сухани дағал бугӯи пас бизани ба мега ки ты хитам хели, яъне ки да оина мебини гуфта ты хита мебини, яъне ки ҳаму чизи бад хити, яъне ки тоҷика номи тоҷика чизи як бад ори ҳисобид ки ма да западлои хма тоҷик гуфтан тоҷик ты гуфта ура пасадаги буд ура гуфтак. Яъне ки фикр мекунад ки ма дар назди дига одамо уважаем мешавам, мара ҳурмат мекунам. Одаме ки миллатша қабул намекунад, одаме ки ватанша қабул намекунад, хича айво дур мекунад, и ба монанди ҳамун одаме ҳаста ки падару модари хича қабул намекунад, мега не ио тайма несте, май ҳамсояем мега. Фаҳмиди, инам хеле мешава. Шумо фикр мекунед ки ӯ мора пазад, не ӯ хича пазад, ӯ дар байни ҳамун баитсо погиза қадриш нол шидак, барое ки одам мехеза натсияи хича мехеза миллати хича мега не ма айвон нестам. Ин мисли ҳаме одаме ҳастае ки бугӯй ки мисол отаи хича бигар ки нем отаи бугӯй не отаи ма неста ма ҳамсоям. Инем хеле мешава. Тамом иҷа гапи бисёри бад дар кор нест бародаро. Ҳама дар ин бора гуфтаистай, бо итома бепартиён ки ака дар ин бора ягон гап бугӯ. Чӣ мегӯй? Одам худаш хича паздай хича унижат кадай ма дилим месӯза ба иё ба хеле одам. Мара қар намекуна. Ин дара тасаввур ку дара рафтаси я девона мега чӣ мега та қар мекунӣ? Қард мекунад мегӯяд девона ақл надорад. О иам ҳаме хеле бародаро. Просто ай уровни девонада камтарак болотаракай, ну конкретни девонаи бад нашидай ки раҳода бугарда, но ҳамуай охи. Агар ӯ ақл медошт, як бор савол медод, мегашт тариха мехонд, мегашт китобора мехонд, чӣ мекард ки Помиристон дар куҷое? Ва натсияи Помирӣ дар куҷо ҳаста? Мега ман тоҷик нестам, ма Помириам. Ин мисли ки ма бугум ки ма тоҷик нестам, ма кулобиам, ма тоҷик нестам, ма қирғаниам, ма тоҷик нестам, ма душанбегиам. Охи ҳаме ҷое ки номбар кардем дар куҷо қарор дорад? Дар Тоҷикистон. О вақте ки мегӯй ма тоҷик нестам, ма помирим, и хандоварие. Помир дар Тоҷикистон қарор дорад. Помир отдельное государство нест. Яъне ки ма чӣ гуфтанем барои одам? Бародаро, ма барои одам ҳичи гуфтани нест. Ма барои шумо гуфтанем ки бисёр сартона барои хеле ирундо вайрон накунед. И хел одамо хичона пас мезананд. Чизе ки баландай ура пас карда намешава. Хеле ки мегӯям ку автоба ба доман пушонда намешава. Шумо самооценкаи хитона баланд кунед. Вақте ки мисол личност одам самооценкаш баланда, ту медонӣ ки та ай ҳама тарафа чисти, тозаи, уважаеми, ҳама тарафа созиё. Як астра як гапи паст мега, ту ақл дори медонӣ ки ҳаму гап да ту тааллуқ надора умуман. Ту дар ҳаму гап хафа мешавӣ. Яъне ки одам хато кардааст. Значит хато кардааст, значит чӣ? Намерасаша. Гапира дар ҳаму одаме гуфтааст ки ӯ гап ба ӯ одам мувофиқат мутобиқат намекунад. Раз ки мо ватани химона дӯст медорем, раз ки мо миллати химона ҳурмат мекунем, раз ки мо ба тоҷик будани химон фахр мекунем, як одами дига ки мега ман тоҷик нестам, бихандем бирем шумо. Тамом. Ҳамда хай бародаро, то видеоҳои оянда барои ҳар чиз саротона вайрон накунем ва ҳар гапҳои информатсияи дурӯғакира прямо бовар накунем. Дуҳмат кунем аввал. Бале, фаромӯш накунед, не ки ин шакли нашоди коронавирус ҳар одаме ки зидди дини ислом мезана, зидди мусалмон мезана, ӯ и кораш беҷавоб намемона. Не ки хеле изм чизора бовар накунед, охи ки мисли ҳами гапҳовори. Ман инавоз чанд ка фикр мекунам гунаҳгор шудам ки номи китоби муқаддаса қатъи вирус якҷоя кардам. Но ман маҷбур шудам, ман фикр мекунам ки худо маро мебахша. Ҳамада хайр бародаро бошин то видеоҳои оянда.